воҳимаи Қамчибек Тошиев. дар марз ришдорони мусаллаҳ гаштугузор доранд. сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Ёвон дар мулоқоти Эмомалӣ Раҳмон ва Шавкат Мирзиёев дар Самарқанд баррасӣ мешавад. эрон узви комил ҳуқуқи созмони ҳамкории Шанхай шуд. шаҳри Нурсултон пойтахти Қазоқистон дубора остона ном мегирад. Қамчибек Тошиев раиси кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон ба вилояти Боткан рафтааст, ки бо шаҳри Исфараи Тоҷикистон ҳаммарз аст. мақомоти маҳаллии Боткан гуфтанд, Тошиев айни замон бо мақомоти интизомии Қирғизистон ҷаласаи пӯшида мегузаронад. пештар аз ин Тошиев дар суҳбат бо хабарнигорон гуфт, ки як рӯз пеш дар даргириҳои марзи Қирғизистон бо Тоҷикистон нерӯҳои таъиноти махсуси Тоҷикистон иштирок кардааст. имрӯз бошад Қамчибек Тошиев ба хабаргузори 24 вазъият дар марзро муташаннич унвон карда гуфтааст, мо дидем аз ҷониби Тоҷикистон нерӯҳои таъиноти махсус омода шудаанд. нерӯҳои марзбонии мо диданд, ки одамон бо либосҳои сиёҳ сӯи онҳо тир кушодаанд. эҳтимол онҳо ҳанӯз дар бархе минтақаҳо пинҳон шудаанд. одамони риштдор бо либоси ғайринизомӣ силоҳ дар даст гаштугузор мекунанд. мо чораҳои муайян дида истодаем. мо намегузорем, ки касе ба сарҳади давлатии мо 1 метр наздик шавад. мо амниятро таъмин хоҳем кард. эми азыр биз дагы деле айтайын, чек арада азыр кооптуулук бар. Кечээ эле ошол дагы бир жолу айтайын, көрүнгөн жанагы сакалдуу граждандык колунда куралы бар адамдар бир жака кетип калып жоголуп калган жок. Алар ошол өңүттөрдө бир жерделерде даярданып жатышы мүмкүн. Ошондуктан биз ушул маселе боюнча азыр керектүү жооптуу маселелерди кабыл алып атабыз. Жана буюрса мамлекетибиздин чек арасына бир дагы метр бирөөнү киргизбейбиз. жана өзүбүздүн кооптуулугун сактайбыз. мақомоти Тоҷикистон ҳанӯз ба ин гуфтаҳои Қамчибек Тошиев посух надодааст. аммо субҳи 14 сентябр дафтари матбуоти нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон дар изҳороте гуфт, сарҳадбонони қирғиз ба тарафи дидбонгоҳи Кех бе ягон сабаб оташ кушодаанд. бино ба гузоришҳо дар ҷараёни муноқиша дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон дар рӯзи 14 сентябр 2 марзбони тоҷик кушта ва 11 нафари дигар маҷрӯҳ шуданд. мақомоти қирғиз аз захмӣ шудани 2 марзбон ва 2 сокини мулкӣ хабар доданд. эмомалӣ раҳмон президенти Тоҷикистон дар ҳошияи ҳамоиши созмони ҳамкории Шанхай дар шаҳри Самарқанди Ӯзбекистон бо Шавкат Мирзиёев президенти Ӯзбекистон мулоқот анҷом дод. дар ин бора сомонаи расмии президенти Ӯзбекистон хабар медиҳад. зимни мулоқот сарони ду давлатҳо дӯстии ду кишвар, ҳамсоядории нек ва рушди шарикии стратегиро махсусан зикр намуданд. дар ҷараёни мулоқот зикр карда шуд, ки соли ҷорӣ гардиши тиҷоратии ду кишвар 16% афзоиш ёфтааст. сарони давлатҳо аз лоиҳаи барои ҷонибҳо ва тамоми минтақаи манфиатдор нерӯгоҳи барқии обии Ёвон ёдовар шуда, аз оғози корҳо дар он ибрози қаноатмандӣ намуданд. дар хабар омадааст, ки Эмомалӣ Раҳмон ва Шавкат Мирзиёев масъалаҳои муҳими минтақавӣ ва ҷаҳониро зимни мулоқот мавриди баррасӣ қарор доданд. эрон узви комилҳуқуқи созмони ҳамкории Шанхай шуд. дар Самарқанд ёддошти тафоҳум дар бораи ба Эрон додани мақоми узви комилҳуқуқи созмони ҳамкории Шанхай имзо шуд. дар ин бора вазири корҳои хориҷии Эрон Ҳусейн Амир Абдуллоҳиён дар Твиттер навиштааст. Абдуллоҳиён бо зикри ин, ки санад дар бораи ба узвияти комилҳуқуқи созмон пазируфта шудани Эронро бо дабири кулли созмон Чан Мин дар Самарқанд ба имзо расонидааст, таъкид бар ин кардааст, ки минбаъд Эрон ба марҳилаи нави ҳамкориҳои иқтисодиву тиҷоратӣ, транзитӣ ва энергетикӣ ворид мешавад. аммо ҳамоҳангсози миллии созмони ҳамкории Шанхай дар Ӯзбекистон Раҳматулло Нуримбетов ба Уздейли инро рад кардааст. Нуримбетов гуфтааст, дар соли 2005 Эрон ба унвони кишвари нозир дар созмони ҳамкории Шанхай пазируфта шуд. раванди пайвастшавии кишвар ба ин созмон ҳамчун узви комилҳуқуқ аз соли 2021 оғоз шуд. дар нишасти Самарқанд созмони ҳамкории Шанхай ёддошти таъҳудоти Ҷумҳурии Исломии Эрон дар бораи дарёфти мақоми узви ин созмон ба имзо расид. ба гуфти Раҳматулло Нуримбетов, ин маънои онро надорад, ки Эрон узви комилҳуқуқи ин созмон шудааст.
бар асоси ёддошти имрӯз имзо шуда теҳрони расмӣ бояд таъҳудоти дахлдорро иҷро кунад ва чанд санадро тибқи ойнномаи созмони ҳамкории Шанхай ба тасвиб расонад. Эрон ба унвони узви комилҳуқуқ пас аз анҷоми ин вазифаҳо пазируфта хоҳад шуд. Ин ҳам дар ҳолест ки аллакай якчанд кишварҳо Эронро ба пазируфта шуданаш ба узвияти созмони ҳамкории Шанхай табрик кардаанд. Созмони ҳамкории Шанхай соли 1996 аз ҷониби сарони кишварҳои Чин, Русия, Қазоқистон, Қирғизистон ва Тоҷикистон таъсис дода шудааст. Туркия шарики муколамаи созмон мебошад. То узви созмони ҳамкории Шанхай шудани Узбекистон, созмон панҷгонаи Шанхай номида мешуд. Баъдан Ҳиндустон ва Покистон ба узвияти комилҳуқуқи созмон пазируфта шуданд. шаҳри Нурсултон пойтахти Қазоқистон дубора остона ном мегирад. Вакилони маслиҳати шаҳри Нурсултони Қазоқистон дар ҷаласаи рӯзи 15 сентябр аз ташаббуси баргардонидани номи остона ба пойтахти ин кишвар ҷонибдорӣ карда гуфтанд, ки тасмим дар бораи ба Нурсултон табдили ном кардани остона дар соли 2019 шитобкорӣ буд. Давлатқори Капулӣ, вакили маслиҳати шаҳри Нурсултон, котиби иттифоқи нависандагони Қазоқистон гуфта, ки сарнавишти давлат бо арзиштар аз сарнавишти як шахс аст. гуфтанист баъди он ки Қосимҷомарт Тоқаев раисҷумҳури феълии Қазоқистон ворид кардани тағйирот ба қонуни асосии ин кишварро пешниҳод кард, вакилони парлумон пешниҳоди баргардонидани номи пешини пойтахти Қазоқистонро карданд. пеш аз он ки пойтахти Қазоқистон Нурсултон ном гирад, остона ном дошт. акнун дубора номи остонаро хоҳад гирифт.